салом дӯстону мухлисони ҳамешагии барселона ва канали Barça TV. УЕФА каталониҳоро ҷарима бастааст. Тиаго Алкантара бародари Барселона афтодааст. рақиби Барса барои ҷоми Гампер маълум шуд. Иниго Мартинес эҳсосоти худро баён кард. ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. Барои дастгирӣ аз канал лутфан лайк зери ин навор гузошта ҳатман ки обуна шавед. Барои дастгириатон сипосгузорем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barça. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. барселона барои маълумоти нодуруст дар бораи фоидаҳо аз фурӯши дороиҳои ғайримоддӣ ба ғайр аз интиқоли бозингарон барои соли 2022 ки тибқи қоидаҳо даромади мувофиқ нестанд, 500 000 евро ҷарима баста шудааст. барселона бар ин назар аст ки УЕФА онҳоро беасос ҷаримабандӣ кардааст. тавре ки Mundo Deportivo хабар медиҳад, роҳбарияти даста ният доранд ки ин қарорро ба кумитаи шикоятии УЕФА ва дар ҳолати зарурӣ ба суди ҳакамӣ оид ба варзиш шикоят кунанд. дар Каталония боварӣ доранд ки ҷазои нисбати онҳо татбиқшуда ба қонуншиканӣ мувофиқат намекунад ва қайд мекунанд ки Ла Лига чунин амалиётҳоро ба таври дигар шарҳ медиҳад. гуфта мешавад ки масъалаҳои ҳисоботӣ бо аввалин фишанги ба истилоҳи иқтисодӣ алоқаманданд. як сол пеш Барселона 25 сол аз 10% даромади ҳуқуқи телевизионӣ ба манфиати ширкати сармоягузории амрикоии Six Street даст кашид ва барои ин 275 миллион евро гирифт. нав як нафас рост кунем мегӯянд ки боз кадом балое боди сахт ба Барселона меорад. барселона Латсиоро ба ҷоми Гампер даъват кард, аммо бо сабаби назари таҳлилгарон ва обрӯи даста қарори худро иваз кард. намояндагони Барса таҳдиде дар имиҷи худ дидаанд. Латсио бо сабабҳои сиёсӣ дар бозии ҷоми Гампер рақиби Барселона нахоҳад шуд. тавре ки SSMA хабар медиҳад, нилнориҳо бо дастаи Римӣ дар бораи баргузории бозӣ тамос дошт ва тарафҳо ба мувофиқа наздик буданд. дар як лаҳза баъзе аъзоёни шӯрои директорон ба рафтори бади мухлисони Латсио ишора карданд. пас аз ин ба роҳбарияти Барса хабар оиди таърихан муносибат доштани римиҳо бо сиёсат огаҳонида шуданд. қарор шуд ки чунин бозӣ метавонад ба имиҷи каталониҳо зарар расонад. дар натиҷа Барселона рақиби нав пайдо кард ки Тоттенхем хоҳад буд. бозӣ барои ба даст овардани ҷоми Гампер 8 август баргузор мешавад ва лондониҳо ҳам ин рақобатро санҷиши хубе барои худ мешуморанд. Тиаго Алкантара бародари дастаи собиқи худ афтидааст. рӯзноманигор Дин Ҷонс изҳор доштааст ки тобистони имсол Ливерпул бо Тиаго хайрухуш кардан мехоҳад. тибқи маълумоти The Athletic, Алкантара таваҷҷӯҳи дастаҳои Арабистони Саудиро ба худ ҷалб кардааст. манбаъ илова кард ки мерсисайдиҳо Тиагоро мефурӯшанд агар худи ӯ рафтан хоҳад, аммо Тиаго ният надорад ки равад. ӯ мехоҳад ки мавсими ояндаро дар Ливерпул гузаронад, хабар дод Фабрицио Романо. вале хоҳиши нимҳимоятгар метавонад тағйир ёбад, зеро дастаи собиқи ӯ Барселона ба ӯ таваҷҷӯҳ зоҳир карда истодааст. тибқи иттилои спорт дар ин равзанаи трансферӣ Ливерпул омода аст ки бо Тиаго бо пешниҳодҳои хубе ҷудо шавад, то ин ки барои бозингарони нав мавқеъ холӣ кунанд. ин ба нилнориҳо ҷолиб гашт ва ҳоло барои бозгашти Тиаго ба пойтахти Каталония фикр доранд. шартномаи нимҳимоятгар бо мерсисайдиҳо то соли 2024 ба нақша гирифта шудааст. дар мавсими гузашта Алкантара бо пироҳанҳои Ливерпул 28 бозӣ анҷом дод ва як ассистро ба номи худ сабт кардааст. шумо бозгашти Тиагоро чӣ хел баҳо медиҳед? то куҷо ӯ кӯмак ба Барса расонида метавонад? фикри худро ҳатман ки дар комментария қайд кунед. Иниго Мартинес ҳамчун бозингари Барселона муаррифӣ шуд. дар маросими расмӣ президенти Барса низ иштирок дошт. ростӣ дар рафти маросим ба назар чунин мерасид ки формаи Барселона назар ба шиму костюм бештар ба Иниго зеб медиҳад. бошад ки дар рақобатҳои даста ҳам ӯ дар ҳайат зебогӣ офарад. худи бозингар оиди гузариш ба дастаи каталонӣ ва эҳсосоташ назди мухлисону ҷамъи оилааш ҳарф зад. ҳамроҳ шудан ба ин оилаи зебо ифтихор ва лаззат аст. Барселона беҳтарин дастаи ҷаҳон мебошад. ман бо хоҳиш ва дилгармӣ ҳаракат мекунам. ин як таҷрибаи олиҷаноб аст, дар ҳоле ки талабот дар Барса баландтар мебошад. соли бузург дар пеш аст. Виска эл Барса, гуфт Иниго. бо ҳамин фазои хуб ва суханони зебои Иниго навори имрӯзаро хотима медиҳем. пайгири канали мо бошед то аз кӯчактарин навгонию хабарҳои дастаи Барселона огаҳӣ пайдо кунед.